салом тамошобинони азиз, имрӯз 2 апрели соли 2021 ва рӯзи ҷумъа аст. 2 апрел дар шаҳри Бохтар ҳаво рӯзона то 22 дараҷа ва шабона то 5 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳри Хорух ҳаво тағйирёбанда буда бе бориш аст. ҳаво рӯзона то 9 дараҷа ва шабона то 3 дараҷа хунук мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд қисман абрнок буда рӯзона то 15 ва шабона то 2 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе имрӯз ҳаво тағйирёбанда ва бе бориш аст. рӯзона ҳарорати ҳаво 17 ва шабона то 4 дараҷа гарм мешавад. бино ба иттилои агентии обу ҳавошиносӣ, рӯзҳои 2-5 апрел дар ноҳияҳои кӯҳии ҷумҳурӣ, фаромадани Тарма ва дар ноҳияҳои алоҳидаи Водӣ Буда, доманакӯҳию кӯҳӣ ва фаромадани сел аз эҳтимол дур нест. Бонки миллӣ барои рӯзи 2 апрел $1 баробар ба 11 сомони 31 дирам, 1 евро 13 сомони 30 дирам ва 10 рубли русиро баробар ба 1 сомони 48 дирам муқаррар кардааст. 2 апрели соли 1935 дар Сталинобод маросими кушодашавии аввалин серк баргузор гардид. дар ин рӯзи соли 1946 маркази ядроии Арзамас 16 таъсис дода шуд. ҳамин рӯзи соли 1966 моҳвораи шӯравии Луна-10 дар ҷаҳон нахустин киштии кайҳоние шинохта шуд, ки моҳро давр зад. ҳамин рӯзи соли 2009 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияи динӣ ба ҳукми қонун даромад. 2 апрели соли 2019 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд киштии рамзӣ тарабхонаи Темур Маликро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. агар шумо дар ин киштӣ нишаста бошед, пас дар шарҳ ё комментарӣ таассуроти худро бинависед. имрӯз бошад рӯзи умумии ҷаҳонии китоби кӯдакона ва рӯзи умумии ҷаҳонии паҳнамоии иттилоот оид ба бемории аутизм аст. 2 апрел дар радиои Тоҷикистон соати 10:40 барномаи таҳлилии иқтисод ва молия ва соати 11:15 барномаи роҳ ва нақлиёт пахш мешавад. дар соати 12:15 барномаи нидои бедорӣ ва дар соати 14:15 барномаи ҳаёти деҳотро шунида метавонед. тавре медонем дирӯз рӯзи ханда буд ва аз ин рӯ ҳамкорони мо дар барномаи навбатии ҳамдил, ки соати 16:15 дар мавҷи 104.7 FM мустақиман пахш мешавад, мавзӯи таъсири ханда ва шодиву сурур бар рӯҳияи инсонро баррасӣ мекунанд. соати 17:30 дар барномаи оҳанги нигоҳ шумо суҳбат бо сулҳқадори фарҳанги ноҳияи Масчо Ҳасан Гуловро шунида метавонед. дирӯз ҳамчунин рӯзи аввали даъвати баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ буд ва дар барномаи дунёи сарбоз ҳамкорони мо аз рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиш гузориш медиҳанд ва суҳбат бо навазгарон низ пахш мешавад. шумо ин барномаро дар соати 19:00 шунида метавонед. ҳамин тавр дар давоми рӯз дигар барномаҳову сурудҳои шуниданиро шумо дар мавҷи 104.7 FM ва дар сомонаи радиотоҷ.tj шунидаву хонда метавонед. моро дар Facebook, Instagram, Telegram ва YouTube, Twitter низ ҳамроҳӣ карда метавонед. ба шумо барори кор мехоҳем.